Салом, модарҷон. Модарҷон, дӯстат медорам. Ман садқаи панҷ вақт дуои шумо шавам. Ин шумо ҳастед, ки ба дуоятон бачатон шеър аст. Дӯстат медорам, модар, дӯстат медорам. Модар, фариштаи дил, ҳарфи нагуфтаи дил, чароғи равшани ман, гавҳари суфтаи дил, гавҳари суфтаи дил. Модар, фариштаи дил, ҳарфи нагу Салом, модарҷон. Ман садқаи нури чашмони шумо шавам. Ин дунё, ин ғарибӣ дилгирам кард. Э кош як бори дига овози аллаи шуморо мешунидам. Дар ин дунё тифли бегуноҳ мешудам. Модарҷон, шумо медонед, ки ин суханҳоро барои чӣ задам? Чунки дар ин дунёи фанду фиреб дарунам пур аз гуноҳ шудааст. Очаҷон, очаҷон. Чӯ кардӣ, брат? И камера гирон кардай ку, ягон сухан родной. Мегӯм, родной ҷон, аҷаб замоне шидаю. Чӣ гап шуда бо? Падару модар, зану фарзанд уҷа шакар, орда, руған мегам, мо гаштем дар ин тиктокда. Эй бародари ҷон, ҳарчанд ки доно бошӣ, аз як нодон ибрат гир. Нурали, брат, скажи мне слова. Салом, дӯсти азизам. Ишқ гуфта, ишқ гуфта ҳамаро аз ёд баровардаӣ. Ишқи асосӣ танҳо замин дай, танҳо саҷда кардан назди Аллоҳ. Салом, муҳоҷирбача. Кор кун, меҳнат кун, рафта модарҷонро шод кун. Як каф дуоша гирифта, шукри Аллоҳ кун. Акай Нурик, чӣ ба зиқӣ? Э, дударҷон, нагӯ. Ман дар ҳамин ғарибӣ ку ҳамаи дарду ғама дидум, пастӣ баландия дидум. Неки ранги яхе тоҷики хидмо ку дар ин стройка шағолӣ мекунам, тоҷики хидча пас мекуна ку, тои дараҷа надида буд. Маро тақдиру берун аз ватан кард, ту ғам бемори ин тақдиру гаштӣ. Маро тақдиру берун аз ватан кард, ту ғам бемори ин тақдиру.